ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сағдо ТВ, мардами ютуб, апашкое ки ба хотири хона харидан тамошо мекунед, акаҳо дӯдоро ҳама каса созен. Ирӯз 20 ноябри соли 2024 барои шуморо 9 дона эълон то охир тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин дорен, хона дорен, мошин дорен, квартира дорен, чизе дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. навори пагоҳина реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. як акада аз ноҳияи восеъ замин дар Кӯрай, як акада хона дар Кӯрай аз Душанбе, хонаҳо дар Душанбе заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳо дар Ваҳдати Ҳисор, Регар, баъдан дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Торисton. Баъри шумо то охир тамошо кунед бача азиз. аз Файзободам ҳастай, аз Лахшам ҳастай. хулас то охир тамошо кунед ва ба хотири пешрафти канали Сағдо ТВ наворда лайк бизанед ва дар канал подписатсия кунед. мо навора сар мекунем, шумо тамошо кунед бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Сағдо ТВ ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед бача азиз. мегзарем ба аввалин эълони ирӯзамон дӯстон. ҳами ака мега ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Сағдо ТВ. мада замин дар Кӯрай 5 ё 6 сотиқ боша, аз тарафҳои ноҳияи восеъ, Қурбоншаҳидай, Фермаҳай, Иси Файзободай, Тугаракай, хулас ҳами гирду атрофи ноҳияи восеъда боша мега мегирам. касоне ки дорен дар рақамҳои дастӣ ахириш 5147 ёки WhatsApp +7 952 занг бизанед. бачако бетараф набошен. ҳами акада срочно замин дар Кӯрай. нафарое ки мақсад замин дорен, и шанса аз даст натен, ҳамин шахсият да занг занен, заминотона дӯстони азиз мехара. марамат занг занен. ана яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Сағдо ТВ. мо да хона дар Кӯрай хона мехарем. аз Душанбе тарафҳои ами территория Душанбе боша мақсад мегирем. Якачинорай, якм Советскияй, хулас ай гирду атрофи шаҳри Душанбе. бози мега 150 000 сум дар дастум нақд дорум. агар ба шарти хонатон қимат бошад, аз талниша моҳона ҳармоҳа меспорам. WhatsApp-ам 1900 ахир шай. бачако кадомитон ба арзиши 150 000 сума хона дорен ёки нафарое ки хонаҳоятонро тариқи кредит фурӯхтанӣ ҳастен, соҳибкоро, соҳибмулко, ин ҳами акара занг бизанед, WhatsApp шида хонаи шуморо мехара. марамат шанса аз даст натем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Норак. нархаш бо маслиҳатай. 3 хона 4 сотиқ замин масоҳат дорад. даруни шаҳрда қарор дорад. пеши автовокзал, лаби роҳи калон. WhatsApp-шон ахириш 77 88. ҳозир дӯстон занг бизанед, боз оиди хона маълумоти пураша бигирен. проект мега аслан 2 этажаҳай. аз рӯи проект бигирем 2 этажаҳай. ҳами якум этажа вардоштем, далши сум нарасид, ба ҳамин хотир мефурӯшем. бо шароити мақсад набудан сум дар кор, ба ҳамин хотир савдо мекунем. хона дар сентри шаҳри Норак қарор дорад. пеши автовокзал, лаби роҳи калонда қарор дорад. бозор, мактаб, медпункт, садик ҳамаш дар пешаш ҳастай. техпаспорт ва ғайра ҳуҷҷатро дора. ҳуҷҷато хулас ҳамаша занг занед, пурсонишем бача азиз. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Kia Fortage рӯй карданд ки солиш 2010 сол дӯстон азиз. объёмаш 2 дизелни автоматика автомашина срочно бо нархи 140 000 сум фурӯхта мешавад. пробегаш 10378 километр гаштагиай. ягон хона аз дохили Душанбе боша маслиҳат мекунем, мега болош бо сум метем. минтақаи Калелин боша, духонага боша бо хубтарака, мега соҳиби ҳамин мошин бача азиз. мақсад як чил хонатон мисол 300 000 боша, агар боз 160 000 дига метиям бачако.
хулас бачаҳо кадомитон дорен, ина марамад шанса аз даст натен. Лайкора бизанен. Ҳамин канали Саудо ТВ барои шумо кушодагиай. Ҳар рӯза навор мекунем, хона, замин, мошин, квартира тамошо кунем бачаҳо. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. Ана ҳамин квартира дар кӯчаи Борбад, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. Дом навастройка. Нархаш 600,000 сомонӣ мегӯянд. Ин ҳамин хона бачаҳо бояд савдо карда шавад. Якум этаж, 3 ҳуҷрага, 76 квадратный метр. рақамҳои дастӣ 1044, рақамҳои WhatsApp 17 17. Ахир шай ҳозир занг бизанен аз номи канали мо Саудо ТВ. ба нисфи чизу чораш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳо 100%, ремонт замонавӣ, чихеле ки дар видео дидестен. кадомитон хона, замин рӯй мекунен, квартира рӯй мекунен, ранги ҳами ака фасон када видеонавор кунен. мақсад тамошобинан чихеле ки тамошо кесен роҳат када мебина, баъдан интересотка занг мезанад. WhatsApp шонда ҳозир дастӣ шонда метавонен занг занен. ба доллар 54,000, ба рубл 5 миллион рубли русия ташкил мета. ба сумми тоҷикӣ хидмон 600,000 сомонӣ ҳай. лайкора заден, подписатсия карден ё накарден, ҳатман дар комментария нависонда монен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Шури Болода қарор дорад. дӯстони азиз, ин ҳамин хона масоати умумӣ 6 сотих, 4 дар хона дорад. 280,000 сомон нархи ҳамин хона муайян шид. рақамҳои WhatsApp 32 64 метавонен ҳозир занг бизанен. мега ки мақсад 4 хона ҳай, 3 хонааш 100% ремонт кардагӣ ҳастай. оғилам дорад барои гов-мул кардан. хонара ба кирпич бардоштиянд. дарахтҳои мевадиҳанда дора, об свет дора, мактаб, масҷид наздикишда ҳастай. аптекаву беморхона ҳам мақсад қарибай мега. дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Шури Болода қарор дорад. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шашум дар ноҳияи Ёвон. подписчикои ёвонӣ ҳам дорем да. деҳаи Деҳқонобод, 3 комната, 6 сотих масоҳат, ки бо нархи 220,000 сом фурӯхта мешавад. хонаҳотонро ранги ҳами акаҳо видеонавор кунен. мақсад Саудо ТВ толка дар YouTube реклама намекунад. TikTok дора, Instagram дора, 4 та YouTube канал дора, ки ба мақсад шумо кушодагиай дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем савдо кабутем бачаҳо азиз. рақамҳои дастӣ WhatsApp шон занг занен. бадро мақсад акада сум дар корай барои ҳамо фурӯхтестай. об свет дора, умуман проблема нестай. мактаб, мағоза ҳамаш ҳастай. барои 6 дар хона боз мега фундаментҳои баланд рехтагӣ тапа тайёракай. 3 комната, чотка ремонт, евроремонт дора. дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқонобод, боло лаби раҳай мега. хона мақсад беҳтарин ҳолатда қарор дорад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии ҳафтум, ки 4 комната, масоҳаташ камтарак 20 сотих хак. лахш ҷиргатол, ки кони картошка ҳай, ана ҳамуҷа қарор дорад. дар деҳаи Сафе Дорак мақсад қарор дорад. 238,000 сум нархи хона. WhatsApp шон 99 86 занг занен. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Лахш, деҳаи Сафе Дорак. ҳуҷҷатҳо ҳама мега 100% аз маркази ами Лахш мега 4 километр дурай. уқа нестай бачаҳои азиз. 4 километр. ҷойи обӣ, дарахтҳои калон фасон, алафо ҳама мақсад субсавз кабут кардагӣ. хоб худотон бо маълумоти пурра занг бизанед 238 аз номи канали Саудо ТВ. бачаҳо лайкора монен, поделитсаву подписатсия фаромӯш накунен. дӯстотон, акау додаро, апау хӯҳаротон хонахар бошанд,
мақсад агар ҳамин канали моро тавсияшон битен можад ягон хонаи арзон аз канали мо биёдусон. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага 2 сотих масоҳати заминаш. ишам дар ваҳдат деҳаи чойни кӯдида қарор дорад. бачакҳои ваҳдат ҳамин рӯз ай ваҳдат беҳа бисёр рӯй кардан. ҳамин ҳастаи нафарое ки аз ваҳдат бошаву мора тамошо кардиста боша. дар комментария мехоҳам нависонен бифаҳмем ки чӣ қадар бачакҳои ваҳдат навораи моро тамошо мекунанд. 160,000 деҳаи чойни кӯдӣ, шаҳри ваҳдат. орҷонгизобод меган чӣ меганам хеле вақт мегӯям. рақамҳои ватсапшон 9679 метавонен ҳозир занг бизанен. ин ҳами састаяни кардагӣ. хулас 160,000 мақсад хеле нарх да редка меғалта. медонед бача азиз, темболи хонаро бинед чӣ хеле фасон хушрӯ. ремонтҳои зур, абоё, пардаҳо, люстро, и креслоҳо нигоҳ кунед чӣ хеле састаяни. ина банияш бо зури вабдай. худотон бо маълумоти бештар рақамҳои ватсапшонро ҳозир аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. лайк монед, подписатсия кунед. ҳами ҳаррӯза 70-80% меҳмонон навор тамошо мекунанд. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ нӯҳум 2 ҳуҷра 5 сотих масоҳат дараи Аловак, ноҳияи Файзобода қарор дорад. 110,000 сум нархи хона. ватсапшон 5639 занг занед. ҳамин рақамҳои соҳибхонаро худам такрор мекунам ки шутоби мада занг назаненда. беҳад бисёр занг мезананд ки бародар ҳамин хонатон чӣ хеле чанд сум. ҳамин дар таги ҳамин нархи хона ма номерои соҳибхона мемонам ку ҳамин да занг занед бача азиз. ду комната, коридор, душевой, кухни дора, ҳоҷатхона дора. деворо нимта семблок, нимта хишти пухта. ремонт дора, свет ҳаст, қолин, парда мечаспони зиндагиро сар мекунӣ. об баровардагӣ нест мега, техпаспорт дорад. 1 дирам арзон намешава. 110,000 сомонӣ. ина ватсап шонда метавонен аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед бача азиз. ҳамиқа ёфтем, ҳамиқа роӣ кадан, ҳамиқа мақсад ёфтем, навортон кардем бачаҳо. дига ҳечи набуд ки навортон кунем. хулас ҳамиро тамошо кардем бача азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар ватсап нависонед, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.